ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, ҳаводорон ва мухлисони канали мо ва азизони дилу дидаву дӯстони аз чашм дур ва ба дил наздики мо. Зиндаву саломат бошед. Якҷон ташаккур ки шумо то ба имрӯз бо мо ҳастед. Ман мехоҳам ки камакак чӣ гунае ки ҳар сол пеш аз сар шудани бозиҳои бузкашӣ камакак бо шумо суҳбат мегузаронам. Имрӯз ҳам бо шумо суҳбат гузаронида бошам. хоб як дусе эълони бозии бузкаширо якбора эълон медиҳам ва ба сами шумо мерасонам ки эълонҳои бузкашиҳои ояндаро мо дар телеграм як канал кушодем. Дар ҳамон ҷо эълон хоҳам дод. ҳар ягон инсоне ки махсус мухлис паҳлавон аспдори бозиҳои бузкашии шаҳру деҳоти Панҷакент ҳастед, метавонед дар телеграм канали мо аъзо шавед ва ҳамон ҷо ва аз ҳамон ҷо дарёфт метавонед карда бошед. Барои чӣ? Барои он ки баъзе бузкашиҳои калон дар сатҳи ноҳия калон мешавад. Умуман ман метавонам ки онро дар канали ютуби худамон эълон дода бошам. Аммо баъзе бузкашиҳои хурдтараке ҳаст ки соҳибонаш хоҳишу дархост мекунанд ки бузкаширо эълон деҳ ва мо дар ин ҷо эълон медиҳем. Дар канали мо аз чаҳор гӯшаву канори ҷумҳуриямон аъзоҳо ҳастанд ва бурун аз ҷумҳурӣ ки ана ҳамон эълоне ки мо медиҳем барои онҳо ҳам хушоянд нест ва ҳам қобили қабул нест, ҳам лозим нест. ба ҳамин хотир ҳама эълонҳоро дар ин ҷо дигар нахоҳам дод. Фақат як дусе бозиро ба сами шумо мерасонам. Ҳамин 11 октябри соли 2025 аз тарафи соҳиби асп бо номи Акула, Акои Суҳроб аз шаҳри бостонии Панҷакент дар майдони деҳаи Чинори шаҳри Панҷакент як бозии бузкашӣ ташкил мекунанд ва ҳафтаи ояндааш рӯзи 17 октябр мешавад аз ҷониби ҳоҷи Фатҳулло дар ҳамин майдони Чинори шаҳри Панҷакент бозии бузкашӣ баргузор хоҳад гардид. Санаи 26 октябр дар деҳаи Косатароши ҷамоати деҳоти Косатарош аз ҷониби соҳибони асп бо номи Сабҳа ва Тайсон, яъне Акои Зафар ва Фирдавсҷон як бозии бузкашии хуб ба нақша гирифта шудагӣ аст. Бузкашиҳои ояндаро ё дар телеграм канал ё дар ҳамин ҷо ман эълон хоҳам дод. Бисёриҳо баъд аз оне ки мо эълонро медиҳем боз дар ватсапҳои мо дар алоқа мешаванд ва мепурсанд ки ин аниқ ҳаст ё не. Мо эълона додем, мо аз пеши худамон эълон намедиҳем. мо вазифа мегирем, баъдан эълон медиҳем. Агар эълон додем, яъне мо ҳам ҳамун эълонро шунидему эълон додем. Агар нашудамон ба ягон сабабе, ба ягон ҳодисае ё ба ягон сабабе, ин айби мо нест. Аз мо домангир нашавед. ба ҳамин хотир дар телеграм канали мо аъзо мешавед. Он ҷо шогирдон ҳам ба саволҳои шумо ҷавоб хоҳанд дод ва бисёриҳо шояд гӯянд ки барои чӣ дар ватсап не. Якум ин ки дар ватсап аллакай гурӯҳи бузкашӣ ҳаст, паҳлавонову човандозон дар он ҷо аъзо ҳастанд ва аз рӯи фаҳмиши ман ватсап наметавонад ки аз 1000 нафар зиёд аъзо дошта бошад дар гурӯҳ. Дар телеграм бошад бешумор аст, аз 1000 зиёд ҳам метавонанд ки аъзо шуда бошанд. Ва дуюм ин ки дар баъзе мамлакатҳое ки бародарои мо дар он ҷо дар муҳоҷиратҳову дар сафарҳо қарор доранд, ватсап хуб кор намекунад мегӯянд, аммо телеграм хуб кор мекарда аст. ба ҳамин хотир аз сабаби оне ки дар ватсап аллакай гурӯҳи бузкашӣ ҳаст дар Водии Зарафшон, мо дар телеграм кушодем ки бисёр бародарон аз хориҷи кишвар ҳам тавониста бошанд тамошо кунанд. Он одамҳое ки занг зада ё аз ватсап дар шахсияти худам баромада аз рӯйхат, аз рӯзҳо, аз ҳолати бузкашиҳо пурсон мешавед, ин барои мо малолнок аст. Малолнок. Барои чӣ? Шумо ҷамъият ҳастеду ман танҳо. Як худи ман наметавонам ки ба ҳамаи саволҳои шумо ба пуррагӣ ҷавоб дода бошам. Ба ҳамин хотир дар телеграм канал ки саволе ки худатонро ки додед, он ҷо шогирдони ман ҳам ҳастанд, ҷавоб хоҳам дод. силкаашро дар зери ҳамин навор закрипит хоҳам кард. Ва мавзӯи дигари навори имрӯзаи мо ин аст ки чӣ хеле ки хабар доред ва чӣ хеле ки боз шоҳид хоҳед гардид, барои мо баъзе масъулиятҳои дигарро низ бовар кардаву одам гуфтаву
як инсон гуфта бовар карда истоданд, баъзе масъулиятҳои дигарро низ дода истоданд, яъне аз қабили бурдани бозиҳои бузкашӣ, ҳам навор, ҳам эълонҳо. ман аз шумо як хоҳиш дорам, беайб танҳо парвардигор аст, кор бенуқсон намешавад. шояд куҷое кадоме шуморо ноҳақ эълон мекунем, шояд дар куҷое дили шуморо меранҷонем, шояд дар куҷое иштибоҳ мекунем. ман яқин медонам ки дар ҷамъияти мо инсонҳое ҳастанд, ки ин дар сари ҳама ҳаст, инсонҳое ҳастанд ки тасаввур кардем, чӣ мегӯянд, одамҳои қадим мегӯянд ку маро ёбад тирро намеёбад, тирро ёбад маро намеёбад. ан ҳамин гуна инсонҳо ҳам ҳастанд. ба ҳамин хотир аз шумо дӯстону бародарон, ёварон, паҳлавонону аспдорону аспсаворон неки ҳаморо дӯст медоред ва ҳаморо бад мебинед, ман аз шумо хоҳиш мекардам ки моро дастгирӣ кунед, дар атрофи мо бошед, кор бекамбудӣ намешавад. ман якояки шуморо дӯст дорам, кинаву ғаразу кибру ғуруру адовату бадбинӣ нисбати ягонтои шумо надорам. мо фақат парвардигор мегӯем ки амин шумо муваффақ шавед, мо ҳам навори зебо гирем, ҳам эълон кунем, ҳам шумо обрӯетон ба сатҳи даркорӣ расад, ба пои ягонтатон хор нахалад. бисёриҳо ҳастанд ки як хатогия медоранд, баъд аз банди пои одам медоранд, сар наметиҳанд. ин гуна шудан дар кор нест, тарбият кардан дар кор аст. Тарбият. мо ҳоло навниҳол ҳастем, ҳоло хело навниҳол ҳастем. худоро шукр ки дар атрофи мо дӯстону бародароне ки моро аз сит дастгирӣ мекунанд бениҳоят зиёд ҳастанд. аммо ман мехоҳам ки бо ҳама дӯсту бародар бошам, бо ҳама якранг бошам. ба ҳамин хотир канали моро дастгирӣ мекунем. ман боварии комила дорам ки агар ғофилгир карда телефони бисёре аз паҳлавону аспдору мухлиси бозиҳои бузкаширо агар ҳамхел гирифта бинам, ба канали мо ҳатто аъзо нестанд. ин яке аз он чизҳое ҳаст ки моро рӯҳафтодаву хафа мекунад. дар водии Зарафшон ман мехоҳам як канали муваффақ, музаффар, қобили қабулро ташкил карда бошам, ки ин ҳам бебудани шумо ҳеҷ аст. ман мехоҳам дар канали мо аъзо шавед, дар бари мо бошед, наворои моя падилитса кунед. ва ман ташаккурҳо мехондам, ман ҳар ҳафта ҳамун аналитикаи каналро мебинам, бисёр бародароне ҳастанд ки наворои моя падилитса мекунанд, лайкҳои худро мегузоранд, комментария мекунанд, дуоҳои нек мекунанд. умуман ман ҳис мекунам ки танҳо нестам. аммо аз шумо, аз боқимондаҳо ҳам хоҳиш мекардам ки дар бари мо бошед, зиндаву саломат бошед, кам нашавед. чӣ хеле ки гуфтам, куҷое шояд хато помондем, куҷое шояд як калимаи хато гуфтем, куҷое шояд як рафтори ноҷо кардем, ман узр мехоҳам. ҳама вақт ҳама кор, ҳама вазифа, ҳама фаъолият, ҳама бурдбориву ҳама пешрафтагиҳо мунтазам нест, яъне якумрӣ нест, абадӣ нест. имрӯз шояд ҳамин масъулиятҳо дар гардани дар дӯши ман аст, пагоҳ дар дӯши дигар. мо бояд як коре кунем ки баъд аз оне ки масъулияту ин вазифаҳо ки аз дасти мо ки рафт, ҳам мо бо шумо ёру дӯсту бародар бошем. зиндаву саломат бошед. ҳатман дар зери комментария дуои нек диҳед барои саршавии кори мо дар ин мавсими соли 2025-2026. аз он инсонҳое ки махсус, ман намехоҳам ки инҷо номашона гирам, шояд ки ягон нозукӣ ҳам дошта бошад, аз якояки он инсонҳое ки моро ҳурмат карданд, эҳтиром карданд ва ана ҳамин масъулиятҳои масъулиятнокро бовар кардаву ту худо хоҳад метавонӣ гуфта ҳамин масъулиятро бар дӯши мо гузоштанд, аз замин то ба осмон миннатдор ҳастем. як ҷаҳон ташаккурҳои бениҳоят бузург. инро дар ояндаҳо ҳам мо худо хоҳад қадрдонӣ хоҳем кард. ва он дӯстоне ки аз ҳамин масъулиятҳое ки ба дӯши мо омадааст хурсанд ҳастанд, ба онҳо низ як ҷаҳон ташаккурҳои зиёд. ман ногуфта намонам ки дар самти бозиҳои бузкашӣ тӯли солҳои дароз ба он инсонҳое ки ба мардум, ба халқ, ба ватан хизмат карданд, миннатдории худамон мерасонам. ба якояки он паҳлавоное ки дар ватан парчамбардор буданд, ба он аспдорҳое ки аспашон муваффақ буд, хуб нигоҳ карданд, ба майдонҳо тайёр карданд ва номи ватани мо Тоҷикистон, шаҳру деҳоти Панҷакен ва водии Зарафшонро ба як ҷои даркорӣ бардоштанд. худо умрашона дароз кунад, худо умрашона дароз кунад. албатта
гуфтам ман худо хоҳад дар ояндаҳо дуо мегирам. Мана аз Бурҳон Паҳлавон хелоҳо хизмат кардан, аз Акои Миралӣ хелоҳо хизмат кардан, аз Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов хелоҳо хизмат кардан ва каму камбудиҳое ки карда меистем бо сарзанишҳову бо эродгириҳову бо маслиҳатҳову дуоҳои эшон ислоҳ хоҳем кард ва оҳиста оҳиста қадам ба қадам ба пеш мегузорем. Ва як чизи дигарро ногуфта намонам ки ҳар як инсон ба худаш мухлис дорад. тасаввур кардем ҳар як инсон, паҳлавонам, барандаҳам, судя ҳам, умуман ҳар кас, тамоми намуди инсон ба худаш як мухлис дорад ва ба мухлисони дигар одамҳо ҳам барори комёбиҳо, муваффақиятҳо, музаффариятҳо хоҳон ҳастем. Ва инчунин аз мухлисони шахсан худамон, мухлисони наворҳоямон, мухлисони эълонкуниҳоямон, мухлисони ҳамчун як бародар буданамон аз замин то ба осмон миннатдор ҳастам. дар ин хусусҳо ман хелоҳо соатҳои дароз ҳам агар сухан кунам, хелоҳо ками кам аст, аммо ками моро ба ҷои мӯл қабул кунед. барои мо барори кор, ба шумо бахту иқбол, ба тамоми ман худо мегӯям ки ватани мо осмонаш софу беғубор, сулҳу субот, оромӣ, ваҳдат, тинҷи, дӯстӣ побарҷо бошад. Зиндаву саломат бошед, кам нашавед.